وای قلوانی خودم. садои сулфа ҳазин аст ва аз дарди табиӣ дида оҳанги ноумедӣ дорад. ҳарчанд барои бинанда дар аввалин аҷиб менамояд, зеро бобо дар ҳавлӣ бо набераю пайвандон зиндагӣ дорад. аллакай рӯзи сахти мусафид дар хонаи худ ки бо сад умеду орзу фарзанд калом кардааст маълум мегардад. филм фарогири муносибатҳои равонӣ ва иҷтимоии одамонро дар замони муосир фаро гирифтааст, ки муносибати байни се насли як оила падар писар ва набераро тасвир месозад. келини хонадон дар муносибат бо хусур хушнатро раво мебинад, ки дар зери таъсири ӯ шавҳараш низ ба ӯ ҳамроҳ мешавад. бобоҷон, чаро мо дар ҳамин косаи нав хӯроқ мехӯрему? шумо доим аз ҳамин косаи кӯҳна? хӯрокатро хӯр. дар сари дастархон зиёд гап намезананд. чой гиред? барои он ки ин косаро ман нағз мебинам, ин ба ман қуввату нерӯ медиҳад. имрӯз дар ҷомеаи башар ба ҳам наомадани андешаҳои се насл, насли наврас, ҷавон ва насли пир, ки ҳеҷ вақт оно дар баҳсу мунозираҳои оилавӣ ҳеҷ вақт ба ҳам наметавонанд биёянд, чун андешаҳои қаблӣ барои имрӯз кӯҳна шудааст ё андешаҳои оянда барои имрӯз нофаҳмо аст ва ба ҳам намехӯрданд ин андешаҳо ва яъне ба ҳам овардани ин андешаҳо ва созгор шудани ин андешаҳо дар муҳити як оила буд. ҳамин ҷоро ба пуррагӣ гуфтам як бор дидан дар кор, яъне бинем ана ҷоро ба пуррагӣ сафед кардан дар кор ҳама шуд дарун берун. ҳамин чап. Кайрак гузашта бинем арама. Дарунаш ба пуррагӣ ватан дар кор. Дарунаш аввал мебарорем, баъд даруну берун сафед мекунем. дар ниҳоят зану шавҳар ба қароре меоянд ва мӯйсафедро сокини як хонаи кунҷаки ҳавлӣ мегардонанд ва дар идома бошад тасодуфи хурде ба ҳолқатвори сокинони хона таъсири амиқ мерасонад. ту чӣ кор мекунӣ писарам? ин махфӣ. ту аз ман ягон сирри пинҳонӣ надоштӣ ку писарам? агар ман ба шумо гӯям орзуям амалӣ намегардад. ин чӣ? эй, ин чӣ мегӯям? бобоям гуфтанд ки ин коса сеҳнок аст, ба одам зӯру қувват мебахшад. давомаш чӣ? гап занор шуд, набошад мезанам. назанед дадоҷон, ман шуморо сахт нағз мебинам. ман ин гапро аллакай шунидам. умед, ин коса сеҳнок аст. вақте шумо мисли бобоям пиру бемадор мешавед, ман ба шумо аз ҳамин коса хӯрок медиҳам. бисёр аякҷа душвор буд, барои ин ки як мазмуни вазнин ҳаст. анами нақше ки ман боз дидам ба манам бисёр ба осонӣ наомад, барои ин ки афсӯс ки мо ҳозир ба замонаҳан ин буд, ҳамин чизо аз байн намераванд. ин як темаи актуалӣ аст. ҳаст бисёр хиёлҳое ки мебинӣ баъд дилат пора пора мешавад. ҳар як келин бояд сабру тоқат дошта бошад. тамошобино гуфтанд ки чиз осон буд ҳамин ролбозӣ кардан. бобоҷон, ин суратро фаромӯш кардед. ҷои вай ҳамин ҷост. вале шишаи бишкастаро пайванд кардан мушкил аст ва мӯйсафед онҳоро тарк мекунад.
дар филми коса ҳунармандон ислом саломов, саюда турсунова ва насим раҳматуллоев нақш офарида, муаллифи филмнома бахтиёр каримов ва коргардон муҳиддини музаффар мебошанд. филми коса истеҳсоли муассисаи ҷодии сухсинамо ва телевизиони синамо мебошад. лекин ман бисёр хурсандам ки анамин филм чанд ҷоиза гирифт ва берун аз тоҷикистон ҳам як машҳур шуд. филммазкур дар ҷашнвораи байниҳамилалии орзуи лондон сазовори ҷоизаи асосӣ гардид ва аз назари синамошиносони ғарб мазмуни филм башарист ки то рафт коҳиши ёфтани эҳтироми арзишҳои инсониро пайгирӣ менамояд. барои бинандаи филми коса дар ҷои падар нишастани писар суолҳои зиёдеро дар пай дорад ки ҷавобаш дар саргузаштҳои одамон такрор меёбад. муҳаммад раҷабиёв, нафи акбари азим, махсус барои барнома иттилоъ.